Agar dar statistika binin 31% در Tojikiston asosiy bemoriy ishemiya dil, sakte shadidi dil, odam barvaqt az nogoh az dunyo meguzashta aст. Va az ин сабаб ман як барнома сохта истодам ки ин дар канали телеграми худам мешавад ки шумо бо отметкаи шикоятиҳои худ фаҳмида метавонед ки дар шумо бемории ишемияи дил ҳаст ё ин ки нест, ё ин ки саршавии бемории ишемияи дил доред ё ин ки надоред. Ва шумо фаҳмида метавонед ки ба духтур муроҷиат кардан лозим аст ё ин ки лозим нест. Ва видеои мазкурро ба дӯстон фурсонед ва дар як ҷоя бемории ишемияи дилро, сактаи дилро ва фавқ аз ҳисоби бемории ишемияи дил ва сактаи дил дар Тоҷикистони худамон кам кунед.